салом апаву хоҳаро ҳамватанои азиз, созе назин аҳволотун созе саломатиётон хубай. Дӯстони азиз, ман як хушхабар барои шумо дорам. Хушхабар барои кор. шуморо ба кор даъват мекунам. бинем дӯстони азиз, видеоро тамошо кунем, баъдан ман дар бораи ин кор ба шумо гиранд ва музди маош гиранд. зинаи аввал ин регистратсия яъне номнавис шуда мебошад. шумо мустақилона наметавонед регистратсия шавед. барои ин ба шумо спонсор яъне шахси дар болои шумо истода бояд шуморо номнавис кунад. баъд аз номнавис шудан ба шумо ID ва парол медиҳанд. шумо барномаи Atomi Mobileро дар телефони худ насб мекунед ва ба дохили барнома медароед. дар барнома метавонед маҳсулотҳои Atomiро дида бароед, бо онҳо шинос шавед ва ба худ фармоиш диҳед. баъд аз регистратсия яъне номнавис шудан шумо 6 моҳ вақт доред то маҳсулот харидорӣ кунед ба маблағи 1500 рубл яъне 200 сомонӣ. агар шумо хоҳед ки ҳамчун харидор не балки аз ширкат пул кор кунед, шумо зинаи дуюми корро шурӯъ мекунед. дар зинаи дуюм шумо ба ду дӯсти худ корро мефаҳмонед ва ба кор онҳоро даъват мекунед. як нафарро дар тарафи чап ва нафари дигарро дар тарафи рости худ номнавис мекунед. нафари сеюм ва чоруме ки шумо мехоҳед дар гурӯҳи худ номнавис кунед, наметавонед дар шохаи сеюм номнавис кунед. барнома ба шумо фақат ду шоха медиҳад ва ҳамаи одамоне ки шумо дар зери худ мехоҳед номнавис кунед, дар ана ҳамин ду шоха регистратсия мекунед. баъд аз он ки регистратсия шудед ва ду дӯсти худро дар зери худ регистратсия кардед, аллакай шумо спонсори онҳо ба ҳисоб меравед ва шумо бояд онҳоро то охир кӯмак расонед, то ин ки онҳо низ ба мисли шумо гурӯҳи худро ташкил диҳанд. шумо бояд ҳамавақт риоя кунед то дар ҳар ду тарафи шумо одамон баробаранд ё ин ки баробар маҳсулот харидорӣ мекунанд. ҳар як маҳсулот бо худ бал дорад ва вақте ки онро аз зери шумо харид мекунанд, байли ӯ ба шумо ва ба гурӯҳи шумо рафта мерасад. ҳар боре ки аз ду тарафи шумо 300 000 бал ҷамъ мешавад, шумо мукофот ё ин ки музд мегиред ба маблағи 1500 рубл. мешавад зиёдтар бошад ё ин ки камтар бошад, аз курси доллар вобастагӣ дорад. дар барнома инро степ мегӯянд, яъне степ маҳкам кардан. ҳар боре ки аз ҳар ду тарафи шумо 300 000 бал ҷамъ мешавад, шумо як бор степ маҳкам мекунед, яъне як бор музд мегиред. бо ҳамин структураи шумо оҳиста оҳиста калон мешавад ва шумо ҳар моҳ не, балки ҳар рӯз метавонед музд гиред. яъне аз ин бармеояд ки чӣ қадар ки гурӯҳи шумо калон шавад, харид дар зери гурӯҳи шумо зиёд шавад, ҳамон қадар шумо зуд музд гирифта метавонед. хушхабар ин аст ки дар Atomi на фақат баъд аз степ маҳкам кардан шумо музд мегиред, балки вақте ки шумо ба зинаҳои болотар меравед, яъне шумо звание мегиред, ба шумо маблағи пули калон дода мешавад. инчунин хатсайр ба кишварҳои гуногун, автомобил, ноутбук ва ғайраҳо. дар видеои баъдӣ пурра дар бораи музди кор, мукофотҳо, премияҳо яъне ҷоизаҳо маълумот гирифта метавонед. В Atomi не зарабатывает только тот, кто ничего не делает для того, чтобы получать вот такие деньжища. Atomi — это успешный и пассивный стабильный доход, еженедельный, вот в таких размерах. салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. умедворам ки ҳамагитон хубу саломатен. хоҳаракои азиз, имрӯз ба хоҳиши як хоҳаракмон, ба хоҳиши чанд подписчикмон, ба хоҳиши як хоҳаракмон ки дар WhatsApp-ам нависонда буд, тарзи тайёр кардани ҷурбота. дӯстони азиз, хоҳараи азиз, чӣ хеле ки дар видео дидин, ҳамаша муфассал фаҳмонда, хаб ма камакак дар бораш гап мезанам ва рақамҳоро дар болои телефон мемонам. марҳамат, шарм надошта бидроен, занг бизанен, регистратсия кунен. ин хоҳараки мо директора якмуш дуюмуш ки дар зиндагӣ уже соҳиби ҳамаи чияй, пешрафта шидагияй, зиндагиш 100%, хонаш ай ҳамаи чи будай, гарданкаҷ ягон кас несте. ҳар чизе ки мехоҳад дар зиндагӣ ба даст овардагияй, тез ойлик мегира, дар таи дасташ чанд нафар занҳо кор мекунанд. шумо ҳам метавонед ки шарм надошта бидроен кор кунен, дар зиндагӣ гарданкаҷи на апа шавен, на хоҳар шавен, на ай дӯсту, на ай душман шавен ва зиндагитона мисли ҳамин хоҳараки мо метавонем пешрафт кунем. хоҳаракои азиз, дар компанияи Atomi ягон кори қин душворӣ надорад, забон омӯхтанам надорад, на забони олмонӣ ва на забони немисӣ ва на забони русӣ ва на забони англисӣ. ягон забон дар кор нест, танҳо як телефон баъд интернет, тамом. ягон чи дар кор нест. шумо метавонед ки ба ҳамин як телефону як интернет зиндагитона беҳтарин кунед. барои ҳамин дӯстони азиз, компанияи Atomi беҳтарин компания, тамоми чиза дора. чӣ хеле ки дар сурат мондам, видео мондам, барои мӯи сара рехтан шампуно дора, кремо дора барои ожангои рӯ, барои
приши барои рӯй ки проблема дора, кремои беҳтарин дора, баъдан чой дора, чойҳои барои хароб шавӣ, барои фарбе шавӣ, касоне ки мефурад фарбе шавад, касоне ки мехоҳанд хароб шаванд, чойҳо дора. Иё дору нестанд, иё ҳама чиз аз гиёҳҳои табиӣ тайёр карда шудагианд, ягон чизи зараровар надора. Ва хулоси гап ки дӯстони азиз, ҳамаи чиз шифобахше. Аввалаш ки худовандай, дуюмаш ки як чиро сабаб мекуна, ҳамаш ай гиёҳҳо ай ягон чизи чӣ надора. Барои геморрой дора, барои гастрит дора, барои селюлит дора, барои простатит дора, барои ҳама чӣ дора. Ҳатто барои ҳомила шидан, ҳомилашавиам дора. хемухем метонед хоҳаракҳои азиз, шумо метонед ки регистратсия кунед, шумо метонед, ҳатто метонед ки ҳамин чизо заказ кунед. ҳамин номерои хоҳарак дороин чизе ки дар коре, кадом гиёҳ, кадом мазд, кадом крем дар кортона метонед кор кунед, метонед заказ кунед барои худтон. Ва хоҳарои азиз, дар инҷа хариду фурӯш надора, даводав надора, хона ба хона гашта надора. Фақат 6 мода як бор харид мекунен. 2 нафар одама меорен, якта дар тарафи дасти рост, якта дар тарафи дасти чап. ҳамин хел баъд командаи шумо мустаҳкам шида мегирад. ва ё ба хучона бо одам меоранд, ҳамин хел як командаи беҳтарин, як командаи зори пешрафта мешавед. вақте ки аввал зависит одамо ай худ шавад. Масалан, одам шустре боша, ҳамун директордан мисол саволу ҷавоб кунад, иш барои чи, иш барои кия, иш барои чи дар корай, кор қиниш намекунад, кор вазбиниш намекунад. дар муддати одамо дар муддати 4-5 моҳ агар мисол кор ай худ кунанд, метавонед агар одами шустре бошед, дар мобайни як ҳафта, дар мобайни асила як мода ту уже ҳамаи тактикаи корам уже мефаҳмию медонӣ. Баъдан дуюмаш ки директори ба таҷриба бошад, директори хуб бошад. Ана хоҳаракҳои азиз, ман махсус барои шумо анами директора чӣ кардастам, тавсия додастам ки шумо анами хоҳарда регистратсия куне. мегӯм ки дар таи дасти хоҳараки мо чанд нафар зано кор мекунад, чанд нафар зано ай мисол ай ёрдами ин хоҳараки мо соҳиби нон шидаги, яъне соҳиби зиндагии ҳалол шиданд. Барои ҳамин хоҳаракҳои азиз, фурсатро ай даст надиҳем, фурсат ғаниматай. Марҳамат бидуроин регистратсия кунена, шуморам ба кор. қадами нахустини худтона монед, баъдан ба мефаҳмед ки зиндагӣ чӣ хел будай, чӣ хел зиндагӣ ширин будай. вақте ки кор мекунӣ, зиндагиро мефаҳмӣ, баъдан мефаҳмӣ ки дар зиндагӣ чӣ хел кор кардан осон будае, мушкилӣ надошта. барои ҳамин хоҳарои шумо, хоҳаракҳои азиз, ба шумо бурдориҳо мехонам, фақат қадам ба пеш монена, кор кунед, дар зиндагӣ, дар кор мустаҳкам бошед, чолоку чақон бошед. нозимек шумош мебинем. ина меқати ма ҷурғот мезанам. ози бестен ма ҳамаша хушро карда нишон медим ки то ки бибинем. ина нигоҳ кунам. ма кам намегирам, ма чиқадр вая бисёр мегирам ки чтобы ҷурғотам хушро биёд. намедонам, бисёр одамо ҳар хел мекунанд, ма закваскама бисёр мегирам. қариб инами закваскаи ман қариб 2.5 қошиқ 3 қошиқ биёда. инами қа мегирам. инами қаша гирифтам. баъдан дӯстони азиз, ҳозир бинем, ман ба ҳамин шир худаш таниб мекунам. камакак таниб мекунам.
اینا میخواد تمیزش دیگه تمیز بد نمیکنم و شیر همراه میکنیم. شیر میریزیم یا که دهمی میکنم. نگاه کنیم موزی دهمی تیار میکنم بعد دا وای میگیرمش. بسم الله الرحمن الرحیم. چیکار میکنیم که همون زخمسکای ما قطعی شیری جویا شدیم. این بایم قیمت خیلی باشه. زکی را کم کم چیکنیم که چکه داریم. میریزیم مشکل و جرگوت گرادیم. و فقط همین جرگوت میزنم. وجه میدونم که همین 1 لیتر میبره. فقط همین جرگوت میزنم. تمام دوستان عزیز یکون سیکرت دیگر نداره. خیلی انشالله که رزولتاتش با یک جایگی با شما میگوییم. اینم خیلی محکمش میکنم میپیچونم به همه جاش میمونمش میستم. کودکو رو زرانی دخترها رو زرانی میگم که جرگوت زدگیم چقه نشوین که چپا مپش نکنیم. اینم خیلی میپیچونیم تمام میسته 5-6 ساعت. من میگم که من شبانه میزنم. من روزانه نزدم یک بار فقط شبانه میزنم. سحری بر وقت میخیزم میگیرم به خلادینگ میمونمش. میتونه که 1 روز نکنم. اینه تمام دوستان عزیز به همین جرگوت زنی ما به آخر میرسم. اینه خیلی میبینیمش میستم تا ای نماز اومدم. انشاءالله که تا میریم تا چی میکنیم میریم. خیلی ساعت 11 شوی 10 شوی میگیریم در خلادینگ میمونمش. دوستان عزیز ما جرگوتمون حوزی اکه میگیریم 6-7 ساعت شد. تماشابین عزیز حوزی میبینیم رزولتاتش. بسم الله الرحمن الرحیم. رزولتات جرگوت حوزی ما میبینیم. بسم الله الرحمن الرحیم. کرشکش حوزی ما میشم توزه میکنم. نصیب باشه قاق میکنم و بودا بولوش میمونم. اینا دوستان عزیز بینین جرگوت اینا. این روزی نصیب باشه بودا خلادینگ میمونیم. ما بسیار وقتا 1 روز میمونمش. بر روزی دیم میکنمش. مثال جرگوت میکنم میگیرم. اگر ضرور باشم تیز میکنم جرگوت. اگر ضرور نباشم مثال 1 سوتکه در خلادینگ میمونم. با چقدر سختی خشور میشه. واسه بینه اینا بینه خطون شوید. اینا جرگوت نمیجم با واسه در خلادینگ شمونم با ایده سختری خشور میشه. دیدین وقتی که اگر
در холодильник шумони бо сахти хушру мешавад. Барои ҳамон аз кришкаша мешӯем, бо در холодильник мемонимш. Кришкаша дӯстони азиз, кришкаша қоқ кардем, акн мемонад дар холодильник муддати 1 сутка. Ich hätte gerne die 3, ein Döner Fladenbrot mit Tzatziki und Kräuter. Und auch einen Döner nur mit Kräutersoße. Das ist heute, ja? Genau. Ein mit Kräuter und ein mit Tzatziki und Kräuter. Hadin Sie Menü? Menü, ja. Ja. Bitte. Alles hier, ja? Immer Menü. Ina bahar pe kalon वो तो मैं चला लेती हूँ नहीं नहीं Listen, ve done kandarlık yüzmek bir şey. Bugün Keşke mi gideyim? Hadi bakalım. eine Döner und 5 Döner-Teller, aber bei einer Döner ein bisschen wenig. Gibt es so Ne şu vakit koy. 4 Döner-Teller, eine Döner-Teller, aber so halb und eine Döner. Sen aziz Muhammed mehmanlara bak. Dolar kırıyorlardı mehmana koymak. Bakın. Ya, ne bakın? Ay ne yapamadı? Olmadı. Mehmana koymak. Mehmana koymak. Sürpriz şun kadın. Nimruz maçid naraftım. Çıkıramadım. Doner kıramadım. Kıtayım puşa tez maçid mireyim. Aynamız. Şoma khondum. Çıkıramadım. Doner kıramadım. Badi doner kırı nasıl boşa çimirim ben. Bak. Namazı tarobe. Ay ayman neyim badin o zaman? Ayman neyim? Никогда. А если было, да. Я знаю, что там да. Вот это почему? Я сразу играю. Срыв. Mas nazis mau aku tuh mana jadi kini reham aku tuh Срыв, хочу срыв. asli bu aku tuh tahu А, бука, а, бука. Azam sana bakma
با ما اشتیاقم و نفرانی که این سیمور مزک شدن خراب میشن و اونها هم اشتیاقم است و همین ویدیو رو با آخر میرسونیم تا بلاگ آینده خدا یارو مدد کنه.